салом дӯстон, айни замон дар назди бозори Меҳригон қарор дорем, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. дар ин ҷо худи бозори Меҳригон, дар рӯбарӯяш мактаб аст ва аз ин тараф поёнда мактаб аст. хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 13 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 13 ошонаш ҷойгир аст. дарони бино дӯстони азиз, дар бино дута лифт аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад, яъне ҳар ду ҳуҷраяш ва ошхонаш ҳам низ треза дорад. бо масоҳати 79 метри квадратӣ масоҳаташ бениҳоят калон аст, бениҳоят хуб аст барои духонага. дар 13 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошона иборат мебошад дӯстони азиз. бинои нав аст, бинои мустаҳкам. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст ва дар таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест дӯстони азиз. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. бо барқ, об ва отопление таъмин аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад дӯстони азиз. рӯи хожа роҳрав аст, роҳрави калон. дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва дуюм ҳуҷра. аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона дӯстони азиз, системаи вентилятсия ҳаст. ҳоҷатхона бо ҳаммом алоҳида мебошад. дар ин ҷо ҳаммомам низ системаи вентилятсия дорад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин бошад ошхона дӯстони азиз. ошхона бениҳоят як масоҳати хуб дорад, масоҳати калон ва чӣ хеле ки мебинед гирду ба гирд треза дорад. чӣ қадар як манзараи зебо. ин бошад кӯчаи Зафар. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ошхонаи калон аст. барои ҳамин шумо метавонед дар ин ҷо кухни гарнитур кунед, стол стул монед yoki уголок монеду меҳмонотона метавонед ҳатто дар ҳамин ҷо ҳам қабул кунед дӯстони азиз. ва ин бошад охирон, яъне дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, каме мегат мекунад. ин фақат дар камера ҳамхел омадааст, дар асл ягон хел мегаткунӣ нест. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, якчанда мактабу, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозори Меҳригон ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор аст дӯстони азиз. ноҳияи Исмоили Сомонӣ мебошад, ноҳияи марказӣ, наздикии марказ, наздикии цум. аз цум на он қадар дур мебошад. хулас минтақаи беҳтарин аст. худи хонаам хонаи беҳтарин бо таъмири замонавӣ таъмин аст. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи хона бошад 800 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.